ассалому алайкум подписчикон азиз, дар навори имрӯза барои шумоён се сар гусалаҳои фурӯшие пешниҳод кардосем. Подписчикон азиз, яктика лайкҳои зер кунтон, каналро подписатсия кунтон, мол қарор мо бошигар обязательно видеоролика то охириша тамошо карда дӯстон азиз нақс фикр карда баъдан харидор намоедон. Се сар буқачаи фурӯшие бо нархи дастрас пешниҳод кардосем. Обязательно як лайк монтон дӯстон азиз, каналро подписатсия карда монтон, чунки молу арзон фақат дар канали мол бизнес аст дӯстон азиз. се сар буқачаи фурӯшӣ синни солашон аз 3 моҳа то 4 моҳая буқачаҳо дӯстон азиз. Касоне ки молқар боштагар марама дӯстон азиз бо нархи дастрас харидор кунтон. Адресҳо Хуҷанд, ноҳияи Бобоҷон Гафуров дӯстон азиз. Мана кадомтон ҳамин территорияи Бобоҷон Гафуров или территорияи Хуҷанд боштон агар марамад рафта дида харидор кунтон мешавад, или через WhatsApp харидор кунтон мешавад. номеро ки дар рӯи экран аст дӯстон азиз, WhatsApp дорад ҳамин номеранда. масъалаи нарху навош бигзарем. Агар масъалаи нарху навош ҳамин се сар буқача дӯстон азиз 18800 сомонӣ камутун муомила дорад дӯстон азиз. Мана нарху навош арзон мондостем, пас ба назада савдо карда гиритон дӯстон азиз. се сар буқача 18800 сомон камутун муомила дорад. бисёр не дӯстон азиз. территорияи Хуҷанд дастафкаш Ройгон тарафҳои Душанбе агуфтаги нархҳо мо зиёд ё камтар карда масъалаи дастафкаша соҳиби мо барои шумоён ташкил мекунад. Зинду сарбаланд бошед дӯстон азиз.